дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабарҳое паҳн шудааст, ки гӯё ширкати «Газпромнефт Тоҷикистон» як иқдоми онлайнӣ ба роҳ мондааст. Аммо дар саҳифаҳои расмии ширкат чунин хабар вуҷуд надорад. Бо ҳамин гуна фиреб одамон ба доми қаллобон меафтанд ва маблағҳои худро аз даст медиҳанд. Бо ҳамин роҳ онҳо мардумро ба доми худ мекашонанд ва зарари молиявӣ мерасонанд. ёдрас мешавем, ки ширкати «Газпромнефт Тоҷикистон» иқдомҳои онлайнӣ нагузаронидааст, пардохтҳоро анҷом намедиҳад, лотарея ва пурсишҳоро нагузаронидааст ва маълумотҳои шахсиро ҷамъ намекунад. Ҳама ин маълумотҳо дурӯғ буда аз ҷониби қаллобон барои дуздии маблағҳои шумо сохта шудаанд. барои он ки қурбонии қаллобон ва ё худ дуздони интернетӣ нашавед, ба шумо якчанд маслиҳат медиҳем. пеш аз он ки ба чунин пешниҳодҳои дурӯғин ворид шавед, ҳатман ин корҳоро анҷом диҳед. манбаи хабарро бо диққат омӯзед. ба сомонаи расмии ширкат ҷдмм «Газпромнефт Тоҷикистон» ворид шавед. оё чунин маълумот он ҷо ҳаст ва ё не? саҳифаҳои расмии Instagram ва Facebook-ро санҷед. агар саволе боқӣ монад, бо рақами 992 446 25 51 51 дар тамос шавед. дар сурати ба доми қаллобон афтидан, ширкати «Газпром» масъул нест. ҳушёр бошед ва ризқу рӯзии хонаводаатонро ба дасти қаллобон наспоред. танҳо ба каналҳои расмии ширкати «Газпромнефт» бовар кунед. шарҳи ҳуқуқшинос Холида Шомирзоева: бояд гуфт, ки моддаи 247 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои қаллобӣ ҷазо пешбинӣ намудааст. барои ҳамин, нафароне ки бо қаллобон ва далелҳои қаллобӣ дучор мешаванд, метавонанд бо ариза ба шуъбаи корҳои дохилии маҳалли истиқомати худ муроҷиат намоянд.